ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз мо сафар ба шаҳри Тумен дорем. Рости гап чанд қашид ягом ҷо набаромада будем. Аку дар қишлоқ мебаромадем ҳама ҷо, не ки тарафҳои шаҳр ягом ҷо тамошо, ягом ҷо кӯдако кати мошин кати набаромада будем, хонада будем. Кӯдако хела зиқ шидан. Имрӯз ҳарду кӯдакоро қатимон гирифтем. духтарчама гуфтум мемонам амакиш кати хонада беста, не ки духтарчам гирья кард ки очам мерам. Ҳамуда ҳардуша гирифтем. Ҳозир рафтестем, камтар кор дорем. ма пеши врач мерам, баъд харид мерем. ози насиб боша аввал харид мерем, камтар чиз хонада продукта гирифтан дар корай. Баъд ма худум да хонада якта дег гирифтаниём. Рости гап якта деги пештара будак, вая дига хела вай шидагиай, кӯҳна шидагиай. Хостум дега обновит кунам, як деги нав гирам. Деги кучада ҳастай барои ош кардан, не ки як хел вақто меша ки хонада ягом чиз мепази да каструл нағз намешава, мечаспа. Серавно дегда бо мазаш дигаҳай. Барои ҳамин насиб боша имрӯз план дорем ки якта дегу камтар майдачӯйда хонада даркорира гирем. камтар хостум шумо қати суҳбат кунам, раҳрӯя шумода нишон тиём. ҳама хонада зиқ шидагӣ. Медонам ки ҳамин влогҳои хонагӣ дили ҳамара гирифтагиай. блогерорам дига вай надоран. тақдири блогерои нав ҳама ҷо маҳкама, ягом ҷо рафтан намеша, ягом чизи интересни видео кардан намеша. барои ҳамин бахшиш ай ҳамаи шумо миннатдорам. мара дастгирӣ мекунед. Бо дастгирии шумо имрӯз дар канали ман монетизатсияш хушидага, яъне ки рекламаша ютуб адобрид кард мада. минутои ма бучида буди ҳафта пеш. ма заявка додум ҳамин саҳар рекламара дар канали ма адобрид кард ютуб. ай ҳамаи шумо миннатдорам ки дар ҳамиқа вақти кам мара дастгирӣ карден. дар 4 моҳ ма ба ҳамиқа қуллаҳои баланд ба фикри ма ки ин хела пешравиай. дар назари худам хела пешравиай. мумкин ки дигаро дар оқа пешравии баланд набошад, не ки ма хела шод ҳастам, хела хурсанд ҳастам ки ба ҳамин қуллаҳои баланд ма 4 моҳ дар расидам. албатта ба ёрдами шумо, ба дастгирии шумо ҳамватанони азиз. ай ҳаматон миннатдорам. камтар раҳрӯи тарафҳои қишлоқа тамошо кунен. ҳозир шаҳрда мерасем насиб боша. ина духтаро мо шаҳрда расидем. шаҳри Тумен ҳамхел домои баланд, шаҳри созай, шаҳри фасонай. не ки мо иҷада афсӯс ки нестем. набошад ҳар рӯз видеои нағз мешид, ҳар рӯз ягом ҷо мерафтем. духтарчам фақат мега оча биё квартира равем. чӣ хеле ки медонем пеш квартира да будем, ҳамин шаҳри Тумен да будем. ҳар рӯз кӯдакома ҳар куҷо мебурдум, тамошо мебурдумшона. як магазин мерафтем, як ҷо мерафтем, плашадка бозӣ мекардан, вай мекардан, зиқ намешидан. рӯзе ки қишлоқ омадагем, инҷа да плашадка ҷои бозии кӯдакон нестай. ҳамиқай ки ягом ҷо тарафҳои леса, ягом ҷо равем тарафҳои озира. ин ҳамиқа ози ма духтаро ҷада тез харид макардам, барое ки кӯдакорам мумкин нестай баровардан ҳар куҷо. кӯдакон мошин даштагиян. тез ма чизои дар корира гирифтам. ҳозир мерам ки ҳавои Тумен беҳад гарм. кӯдако дуруни мошинда гарм шидан, зиқӣ кардестан. шавҳарам телефон кардан ки тез гирифта биро. рости гап вақти сиёмка, вақти ягом чӣ нашид, кӯдако бисёр зиқӣ кардан. ҳамуда ма тез гирифтам, биромадам. насиб боша хона равам, нишон метам чӣ хеле дег гирифтам, чӣ гирифтам барои хонара, нишон метам то на. ина духтаро мо ба тарафи хона сафар дорем. дуруни шаҳри Тумен кати ин тарафҳои гӯем ай шаҳр қариб биромаданай. тарафи хонаи худмон рафтестем, тарафи деревни гӯем, тарафи қишлоқ. инҷара ин тарафҳоро тарафҳои вай меган,
бисёр духтарако ҳастан айтюбе тамошо мекунанд. Инҷа ба фикрам ки Московский тракт мегӯям инҷара тарафҳои ҳамон ҷаҳае. ҳаво бениҳоят гарм шудаги духтаро, дуруни мошина бо вапше нафасгир мешӣ, ҳамхе гарми безеб шудаги ҳамин рӯз. Мо саҳар хунукча буд, шамолча буд, чӣ хел гум либосои ғавз пӯшидем. Вай кардем не ки мошинда беҳад гарм, нафасгир меша одам. Ина духтаро мо тарафи хона дар расидем. Инҷа дар пеши хонаи мо дар раҳи поизай. барои ҳамин сабаби поиз буданаш газа нагзарондиям. Намедонам кай мегзаронам. ҳозир худо хоҳад хонада мерасем. духтаро мо ина хона омадем, дуромадем, покупкаомона кардем. чиз харидем. ма ҳама чизи муҳим барои дег рафтагӣ будам. Дег гирифтам. Баъд ҳам хеле чизо чанд қай хонада боша камай дидам маъқул шуд. Хеле гирифтам. Шишагӣ мегирифтам дидам не ки кӯдако майдаҳай мешикананд. барои ҳамин пластмассаи нағздарад. баъд каду селиш калони бад будай. гӯем як параша гирифтам. баъд шотка гирифтам. шоткам безак шудагӣ буд. баъд хай ёра гирифтем ва шампун гирифтам худумда. хеле шампун мегирам ҳар дафъа севиша, бодрингиша, ҳар намуча. барои кӯдако ина хеле шампун, балзам, дувоватном гирифтам. дутта собуни дав гирифтем. якта капустчаи майда гирифтам, барои ки ҳар дафъа калон мегирем вай меша вайрон шуда безеб мешад. уха намехӯрем капуста. як упаковка зелен гирифтем. хай себ гирифтем, сок гирифтем, инҷада кефир, шир ҳаминҷа постоянно мегирем. барои ҳам шир хеле чизои молочни уқа нагирифтем. сметана гирифтем, насиб боша торт мекарданем. нозия нарас. чӣ гирифтем? бо помидор, бодаринг, тухм. мо бачаҷон ҳозир дег ма нишонтон мекунам. инами дега гирифтам духтаро. деги пакритидор мегирифтанем дидам не ки тарсидам ки пакритиш мерава ҷазир меша. майли барои ҳамин деги алюминий нағзтарай сафедиш мекунӣ. ҳардам тоза хушрӯ меша. чизе ка тишӯишам мақсад натарсида мешӯиша. ина инҷа 6 литра чанд литра рости гап? 6 литр будай. хай мешава. бад нест. майли вай намега бача. вай намега. инаи гирдоши хеле ой гирдош краска. ҳай ин намедонам чие. гирдош камтар пакрити дора не ки хай дарунша қай таш сафед намеша. ина мехе хай духтаро. ма барои мия дег рафтам. хай камуним продукта гирифтем. эконом када хай вай кадистем. бисёр харид накадистем ки гузаронем да ҳамин карантина ҳамин вая рӯзои сахта гузаронем. ҳамуда хай инам хеле хай духтаро. шампуни нағзай не ки ҳамин ма чанд солаиса ҳамин истифода мебарам. ваяй мӯи сара хушрӯ мекуна, мулоимак мекуна, бақувват мекуна мӯи сара гӯем. шампуни нағзай ба кӯдакода ҳар хел мегирам. рости гап мебинам чӣ хелиш нағзай кадомеш маъқул шава мегирам да. хеле фақат аяк намудаш намегирам. ҳа нодирҷон ин айнозия ҳай монак бачаҷон. хай инам хеле духтаро хушрӯ. хай имрӯза влога ба охир мерасонем. шумо кати хайр хуш мекунам. ман ҳама чизоро ҷобаҷо кунам. хай худо хоҳад
با به نزدیکی ولوگ‌های آینده تو صحبت میکنیم. خیلی دوستانی عزیز، تا ویدیوهای آینده در پناه الله باشین همتون. همه ما شما را خدا نگهبان.